агар муаллими шумо аз репетитор моби истифода барад ва синф дошта бошад, шумо ба он ворид шуда метавонед. барои ин шумо аз муаллиматон коди синфро бояд гиред. барои ба синф ворид шудан репетитор мобиро мекушоем, тугмачаи менюро пахш мекунем, ба класси ворид мешавем, тугмачаи вступид в классро пахш мекунем. дар ин ҷо кодеро ки аз муаллим гирифта будед ворид мекунем. тугмачаи сахранитро пахш мекунем. аз номи шумо ба муаллиматон дархости ба синф ворид шудан равон мешавад. вақте ки муаллиматон дархостро дида шуморо ба синфи худ қабул мекунад, ба шумо огоҳинома меояд. тугмачаи зангуларо пахш мекунем. огоҳиномаи заруриро интихоб намуда ба синф ворид мешавем. минбаъд барои ба синф ворид шудан тугмачаи менюро пахш намуда ба класси ворид мешавем ва ин ҷо аз рӯи хат ба синфи зарурӣ ворид шуда метавонем. ҳамин тарз шумо ба синфҳо ворид шуда метавонед.